Ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдулло ТЖ, ҳама нафарҳое ки ҳама вақт қатимоне бошен ҳама вақт. Ростӣ ҳамин рӯз як бародар як видео рӯй кард, ки дар ақли одам рост намегирад. Бовар мекунед, ай Казанский вокзал то аэропорт Жуковскийра бигем такси овардаиша, ки мега 14 000 рубл. Прикинь, видеоро рӯй кард, гуфт ҳамира дар каналтон парте, ҳози баъди гап занем, иншааллоҳ видеоша мемонум. Ки мақсад ака ҳастан инҷа дига одамҳо мебуданд, мисол гап мезадана, бо ҳастан одамҳое ки намефаҳманд ҳамин масъалада эҳтиёт боше. Мисол ҳам таксира ман нигоҳ кардам, ай Казанский то Жуковскийра Яндекс ҳазор, 1200, 1500, ки бо инDrive арзонтар мебара. Лучше мисол ҳамо ай программа заказ куне, ӯ хубтара. Ӯ фикр мекунам ки такси официальный набуд. Ва видеоро тамошо кунед, фикрҳои худтонро нависе, подписаться, лайка аётон набурӯе боше, ҳама вақт гап нест. Оплачивай, вот. Сначала оплати. Я оплачиваю тебя, не переживай, я 15 тысяч тебе отдам. Не и надо мне сдачи 15, мне 14 надо. 14 Да. отдам и на камера тебе, вот. От Казанский вокзал мне до аэропорт Жуковский. Оварда ки на 15 ҳазор шид мега. Такси ина. Не надо мне, на меня не Нет, надо. я не буду меня, тебя Меня не имеешь ты права снимать. Почему не умею? Откуда ты имеешь право? Да, Володь? Да. Нет, вроде это самое, сейчас он решит на месте вопрос. Я уже развернулся, когда вы сказали. 14, давай я 300 спешу. Хорошо, все, давайте я сейчас разворачиваюсь, высажу, приеду. Заказ я выполнил, который с Домодедово. 14, давай. Все. Я, Вот, 14 14 ҳазора гирифт. я тоже на зарплате. Не надо меня снимать, Я пожалуйста. тебя не снимаю, давай поедем Ты до счетчик аэропорта. можешь снять, Да, сфотографировать? вот счетчик. Да. Ами 14 369 рубл мега такси, намедонам чӣ хели такси ай. Обратно мора мебара бо ба Казанский вокзала двойной пул мегирам, мақсад бо мора чӣ мекунам, намемонам ки ба чира бре. Ин ака инам хеле гап чапайда инами такси инами Вот чи. видишь, написано здесь. Вот. Ампит нависондаги айдамҷа Комсомольский плен 2А, строение Д, Московский, Россия, улица Наркомвод, 23, Жуковский, Московский область, напечатат. Окей. 14 369 рубл шидаги ай, як тарафи ма, ай ду тараф мега ки чи ай. Ма ба ин сум Тоҷикистон мерам. Ана ду тарафи ту мега 28 000 мешавад. Агар ки наспори сума бо мештари ришатат мекунанд, документот чӣ мешаванд, хеле гап чапи бисёр. Ама ҳозир мефуром аэропорта, хай номерои мошинша ҳама чишама мегирим, нам хеле номер. Все.